номи ҳамин китоб роҳҳои сарватманд шудан дар Тоҷикистон. Фикри шумо қати то кадом дараҷа ҳамин реал неҳай. Ман хостам номи китоб аниқ кунам. Чӣ ном онам? 90% ҳавай мана гуфтанд ки ақли не. Гуфтам чӣ ба? Гуфт ки Тоҷикистон ма сарватманд шудан амакад набошад, тағод набошад намешад. Ҳамина ки ҳамуно гуфтанд, гуфтам стоп. Значит точку попал. Чӣ ба? Чиба ки 20% мардум ақалла ҳамон китобо мехарад, мехонад ки доказат кунад ки это неправда. Кадом вақт ба шумо маркетинг ба бурд мекунед? Ё ки аз 40-50% ё 60% тарафдор бошад, ё ки 60%, 70% совсем не может быть, нет. Ва доказат кунад шумо ба. Стоп. Самое главное, вы задели его эмоции. Значит, вы кор брафт. Кор брафт. Хотратон боша ҳар боре ки ман мегуфтам ки Тоҷикистон миллионер шудан мешавад, кор кунад, сарватманд мешавад, як қисми мардумо вау, мешавад, гуфта, ҳаракат карда, хондан асар кард, як қисми одамо мана пурра критика асар кард. Чуба? Значит, задели его.